расман муҳориба дар вазни миёна байни Брендон Аллен бо рекорди 22.5 ва Пол Крейг бо рекорди 17.6 рӯзи 18 ноябр дар турнири UFC Fight Night. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. топови ҷангори вазни миёнаи UFC Гилберт Бёрнс оиди муҳорибаи Ҳамзат Чимаев ва Пауло Коста фикрҳои худро баён кард. ин муҳорибаи хуб мешавад, муҳорибаи хеле наздик. фикр мекунем ки ҳамаи кор дар клинч мегузарад. ҳамзат фишор карда кӯшиш мекунад ки Костаро ба замин афтонад. агар ки ҳамзат ин корро карда тавонад, пас Пауло Костаро проблемаҳои калон интизор аст. аммо агар ки Коста аз текдаунҳои Ҳамзат худро ҳимоя карда зарбазании худро истифода барад, пас Ҳамзатро шаби дароз интизор аст. инак ин муҳорибаи хеле наздик мешавад, гуфтааст Бёрнс. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Ҳамзат Чимаев зидди Пауло Коста дар вазни миёна мегузарад ва рӯзи 21 октябр дар турнири UFC 294 ба нақша гирифта шудааст. ҳамчунин бояд қайд кард ки дар ташкилоти UFC маҳз Гилберт Бёрнс ба Ҳамзат аз ҳама муҳорибаи вазнинро дода буд ва муҳорибаи онҳо дар вазни ниммиёна гузашта буд. акнун боша Ҳамзатро муҳориба зидди ҷангори вазни миёнаи хеле калон интизор аст. вазни Пауло Коста берун аз ҷангҳо аз 100 килограмм зиёд аст. барои ҳамин дар ҳақиқат ин муҳорибаи хеле шавқовар мешавад. ба фикри шумо дӯстон, дар ин муҳориба ки ғолиб шуда метавонад? метавонем фикротонро нависед, мо боша мегузарем ба дигар хабар. шаби гузашта яке аз мураббиҳои Самандар Муродов Рустам Ванҷиев дар саҳифаи инстаграми худ ана ҳамин акси Муродовро ба қайд гирифта чунин суханҳо навишт: иншааллоҳ муҳорибаи навбатӣ дар он тарафи уқёнус мегузарад, навиштааст Ванҷиев. ва дӯстон, ӯ аниқ накард ки дар кадом ташкилот, аммо чӣ гуна ки ҳамаи мо шумо медонем Самандар аз тарафи ташкилоти UFC пешниҳод дорад ва агар ки визаи худро ба даст биёрад, пас бо эҳтимоли калон мо Самандарро дар ташкилоти UFC мебинем. дар ҳама ҳолат ин хабари хеле хуб аст ки Муродов муҳорибаи навбатии худро дар он тарафи уқёнус мегузаронад. мо боша ба ӯ муваффақият орзумандем. аллакай рӯзи 2 сентябр дар Краснодар турнири ACI 162 баргузор мегардад, ки дар якчорфинали гран-при вазни 57 килограмм варзигари тоҷик Осимхон Раҳмонов бо рекорди 13-3 бо варзигар аз Русия Азамат Керефов бо рекорди 16-0 вомехӯрад. аз аввал бо Азамат бояд ки ҷангори пешинаи UFC Аскар Аскаров меҷангид, аммо ӯ осеб гирифт ва Осимхон ӯро иваз карда ин муҳорибаро қабул кард. айни замон Осимхон дар ташкилоти ACI 4 ғалабаи пайдарҳам дорад, ки 3 тои аз онҳоро фавран ба даст овардааст. ва биёед мебинем ки Азамат оиди Осимхон чӣ суханҳо гуфтааст. фикр намекунем ки Осимхон аз Аскар дида сустар аст, танҳо ки онҳо гуногунанд. Аскаро бартариҳои худро дорад, Раҳмонов боша бартариҳои худро. Аскар каме пуртаҷрибатар аст, аммо Осимхон ҳам хеле боистеъдод аст ва ӯ ба боло ҳаракат карда истодааст. баъди иваз шудани рақиб ма кор карданро дар ҳамон режими пешина идома додан гирифтум. ҳозир танҳо вазн камкунӣ мондааст. ҷисман барои муҳориба ма тайёрам, рӯҳан боша ма ҳамавақт тайёрам, гуфтааст Керефов. дӯстон, дар ҳақиқат рақиби Осимхон хеле ҷангори сахт аст, аммо Осимхон низ ҷангори ҳаматарафа сахт аст ва мо боварӣ дорем ки ӯ дар ин муҳориба ғалаба ба даст оварда метавонад ва ба ӯ барор хоҳонем. чемпиони бебохти вазни ним вазнини ACI Муслим Магомедов оиди ситораи вазни худ Фаридун Одилов фикрҳояшро баён кард. ман як муҳорибаи ӯро тамошо кардам, ба фикрам охирон муҳорибаашро. ӯ ҷангори бразилиро хеле шавқовар буғӣ кард. ба назари ман агар Фаридун ӯро дар ҳамон лаҳза нафасгир карда наметавонист, пас муҳориба метавонист ки дигар гуна ба анҷом расад ва ӯ ин корро бо дасти шикаста кард. беҳтарин медонӣ, Фаридун ҷисман хеле хуб аст, ӯ ҷангори хеле бақувват аст. ягона хатогии ӯ ин зарбазанӣ кардан аст. ӯ сарашро ба пеш бурда бе ягон сабаб зарбазанӣ мекунад ва ин кори кардаи ӯ касбӣ нест.
барои ман фарқ надорад, аммо барои ӯ ин кори хуб нест, гуфтааст чемпион. хотиррасон мекунем ки Муслим Магомедов рекорди 12-0 дорад ва ӯ муҳорибаи навбатии худро зидди Григор Матевасян мегузаронад ва ҳамчунин бояд қайд кард ки ӯ бо Фаридун дар ин гран-при вохӯрда метавонад. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен. дӯстон, хабари хуш барои шумо. мо авиакассаи худро кушодем, авиакассаи паҳлавон. акнун шумо метавонед ки чиптаҳои даркории худро ба тамоми самтҳо аз авиакассаи мо паҳлавон бо нархи арзон ва дастрас харидорӣ кунед. худи ҳозир ба рақамҳои ватсапи дар рӯи экран буда занг зада ба боварии комил чиптаҳои даркории худро аз авиакассаи паҳлавон харидорӣ кунед. роҳи сафед дӯстон.